дӯстони азиз, ҳатман ба каналҳои Модар ТЖ, ба канали Казан ТЖ, ба канали Раҳмдил офитсиал ва ба канали Фирӯз Сарахон офитсиал обуна шавед. Мо силкаи ин каналҳоро дар комментария ва описания барои шумо мемонем. Акнун ба тарзи тайёр кардани питсаи хонагӣ аз хонандаи мо, подписчики беҳтарини мо Соима Давлатова таваҷҷӯҳ кунед ва ҳатман ба ин каналҳое, ки мо ном бурдем, обуна шавед.